тоҷиддин касиро табиби селшинос аст ва ҳамарӯза то 10 нафарро қабул мекунад. ин табиб медонад ки камтарин иштибоҳ ҳангоми муоинаи беморони сел саломатиашро зери суол мебарад. хатари гирифторшавӣ ба сел ҳам вазъи на он қадар хуби молиявӣ боис шудааст борҳо ин табиб андешаи тарки кор кунад. воқеан ҳамроҳи табибои ҳамкасбом ё ки рафиқо чандин боро нишасто доштем, ҳатто мегуфтем ки мана музди меҳнат кам аст, шояд ки сафарҳои берун аз ҷумҳурӣ яъне ки ба Федератсияи Россия рафта дар онҷа фаъолият кунем, вазъи зиндагимона хуб кунем. ҳатто будан ҳолатҳое ки ҳамкасбои мо рафтанам берун аз ҷумҳурӣ. тарки кор кардани табибони селшинос нисбати дигар соҳаҳои тиб бештар аст. дар бахши табобати бемориҳои сел дар маҷмӯъ 580 воҳиди кори муқаррар шудааст, аммо ҳамагӣ 258 нафар табиб кор мекунанд. воқеан беморӣ хатарнок аст, барое ки роҳҳои гузариши ӯ ба воситаи ҳаво аст. ҳар табиб метавонад ки ба ин беморӣ гирифтор шавад вақте ки ҳамун байни қоидаҳои эпидемиологиро иҷро накунад. дар 3 соли ахир беш аз 90 табиб ҳангоми муолиҷаи беморони сел ба ин беморӣ гирифтор шудаанд. чанд табиби дигар аз сел фавтиданд. воқеан ҳолатҳое буд ки табибо ба бемории сил гирифтор шуданд, фарошҳо шуданд ба гирифтори бемории сил. мо ҳатто ҳар лаҳза ҳатто оиди ҳамин вазъи ҳамун эпидемиологира ба чӣ кормандои кадом ҳамун фарош аст ва ҳамшираи хурди тиб аст доим гуфта меистанд роҳбарияти мо. лекин баъзан мешавад ҳолатҳое ки ҳамун қоидаҳоро риоя намекунанд ва ҳатто буданд ки табиб, фарош ва ҳамшираҳои тиб ба ҳамин беморӣ гирифтор шуданд. маоши табиби сел ба ҳисоби миёна 600 сомонӣ аст. тибқи як қарори ҳукумат ки ахиран имзо шуд, 100% боло бурдани маоши табибони селшинос на зиёда аз 35 соат вақти кори дар як ҳафта, рухсатии иловагиву дигар имтиёзҳо кафолат дода шудааст. ҳамчунин агар табиб аз бемории сил фавтад, то ба воя расидани кӯдакон маошаш ба хонаводааш пурра пардохт мегардад. кормандоне ки дар соҳа айни ҳол фаъолият мекунанд, қисми асосии онҳоро он кормандоне дар бар мегирад ки аллакай синни соли ба нафақа наздик мебошанд ва синни соли нафақа мебошанд. ва ин яке аз дастгириҳои соҳа мебошад. дар оянда метавонад бо ин восита мо кормандони ҷавонро низ ба соҳа ҷалб намоем ва кормандон таваҷҷӯҳи худашонро ба ин соҳа зиёд гардонанд, ҳавасманд шаванд. масъулони соҳаи тибби кишвар мегӯянд пешниҳоди чунин имтиёзҳо барои селшиносони тоҷик бори нахуст буда, ин хабар масъулинро барои баргардондани даҳҳо табиби селшинос ки тарки соҳа карда ба хориҷ рафтаанд бештар мекунад. айни ҳол дар кишвар бештар аз 300 табиб ва мутахассиси соҳаи селшиносӣ намерасанд. норасоии кадрӣ дар соҳа назаррас аст. тибқи ҳар гуна барномаҳо аз кишвар баромада рафтани мутахассисон бо назардошти вазъи иҷтимоӣ ба давлатҳои ҳамсоя низ назаррас мебошанд. сел як нав бемории роҳи нафас буда табобатшаванда аст ва давраҳои табобат дар Тоҷикистон ройгон аст. шумораи беморони сел дар ҷумҳурӣ беш аз 5000 нафар гуфта мешавад. шодмон Ятим, Алишер Зарифӣ, Озодӣ, Душанбе.